ҷумҳурии соҳиби истиқлоламон дар айни замон нисбати солҳои пешин мустаҳкам намудани алоқаҳои иқтисодӣ берун аз марзии кишвар бо мамлакатҳои мутараққии ҷаҳон аҳамияти аввалиндараҷа пайдо менамояд. Баъд аз хуб гаштани муносибатҳои ду давлати бо ҳам дӯсту бародар ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Ӯзбекистон ва кушода шудани роҳҳои оҳан байни ин ду кишвар боз ба соҳибкорону тоҷирон муяссар гардид ки маҳсулотҳои хушсифати ҷумҳурии Тоҷикистонро содирот намоянд. чиқеле ки аз корхонаи роҳи оҳани воқеъ дар шаҳри Турсунзода маълумот доданд, дар 5 моҳи сипаригаштаи соли равон 60 000 тонна маҳсулотҳои мамлакат аз ҷумла алюминий, цемент ба давлатҳои Ӯзбекистон, Қазоқистон ва Федератсияи Русия содирот карда шудааст. ваъди кушодашавии роҳи оҳанҳое ки солҳои сол баста буданд ва инчунин тарифҳои роҳи оҳане ки аз тарафи ҷумҳурии Ӯзбекистон бардошта буданд сабукӣ оварда шуд ва тавассути роҳи оҳан имрӯзҳо аз ҳар ду ҷониб ҳам аз давлати мо ҳам аз ҷумҳурии Ӯзбекистон содироти молҳои ниёзи мардум тавассути роҳи оҳан хеле беҳтар ва хубтар баро монда шудааст. На танҳо маҳсулоти ватанӣ аз қабили алюмин, цемент, инчунин метавонем маҳсулотҳои боғдорӣ, маҳсулотҳои кишоварзиро тавассути роҳи оҳан ба роҳ монем. Дар оянда мехоҳем ки муносибатҳои тарафайни ду давлат ки айни ҳол маҳсулотҳои ватании мо дар бозори ин давлати ҳамсоя ҷои худро ёфтааст ба роҳ монем ва аз имкониятҳои мавҷуд буда истифода бурда хубтар беҳтар ба кор монем. дар ҳақиқат сокинону тоҷирони мамлакат кӯшишҳои асосгузори сулҳу ваҳдат пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон муҳтарам Шавқат Мирзиёевро дар беҳтар гардидани муносибату ҳамкориҳои ду кишвар нек арзёбӣ мекунанд. мо соҳибкори ватани Тоҷикистон ҳастем. хеле ки ба шумо маълум аст, ҳар рӯз мо 400-500 тонн сементҳои ватани худамонро содирот мекунем ба ҷумҳурии Ӯзбекистон. аз он тараф мебиёрем молҳои хӯрокаи паррандапарварӣ, яъне гандум. хад муносибатҳои беҳтарин шудааст байни давлати Тоҷикистон ва Ӯзбекистон ки мо ягон мушкилӣ надорем аз тарафи гумруки Тоҷикистон ва аз тарафи гумруки Ӯзбекистон. муносибатҳо беҳтар аст. мо соҳибкорон аз ҷумҳурии Ӯзбекистон ба Тоҷикистон омадем. маҳсулотҳои ниёзи мардумро тариқи қатора ба Ӯзбекистон мебарем. мо аз Ӯзбекистон низ маҳсулот меорем. аз ин ҷо цемент, мева ва маҳсулотҳои кишоварзӣ мебарем. муносибатҳо хуб шудааст. ташаккур мегӯем ба сарони ҳар ду кишвар ки чунин шароитҳоро ба мо соҳибкорон фароҳам оварданд. Kattadan katta rahmat aytamiz Tojikiston prezidentiga, O'zbekiston prezidentiga. ҷумҳурии Тоҷикистон ҳоло бо беш аз 140 кишвари ҷаҳон муносибатҳои иқтисодии байналмилалӣ дорад. яке аз роҳҳои интиқоли маҳсулот ин роҳи оҳани Тоҷикистону Ӯзбекистон буд. анакнун ки роҳи оҳани байни ин ду кишвар кушода шуд, барои сокинони кишвар имконияти содироти маҳсулот бештар гардидааст. бояд гуфт ки содироти маҳсулотҳои ватанӣ ба давлатҳои хориҷа ин имконият медиҳад ки иқтисодиёту сатҳи зиндагии аҳолиро боз ҳам беҳтар гардонад.